Салом салом дӯстони азизу гиромӣ, хуш омадед ба канали мо. Ин субҳи саҳар мо саҳаркати хеста корубори хона пухтупаз кардан. Хай он қадар пухтупази бисёрам не. Хел гӯем ки соли нава ҷашн мегирем. Не хай он хел камтар тайёрӣ мебинем, дастархон мекушоем, бо ҳама каса туб шуда мешинему, суҳбат мекунему, чизои бамаза мехӯрем гӯем. Ана мехел ман ҳозир камтар барои салат чиз мондам ки то ки ҳамаш пазан. Ва кӯдакоя дина шаб аёдам биромада ки сарошона шӯям. Ва имрӯз саҳар кати гуфтам ки сарошона шӯям, баъд сиёваша гувора баста мехобонам, гармакак хоб мерад. Агар ки бегоҳи рӯза умуман гӯем баъди обед сарошона шӯям, очам намемонад. Ази очам гуфтанд ки баъди обед мо мерем, барое ки усмончика имрӯз то обеда меовардиянд, баъд баъди обед барметавонад очам омада. Ана мехел тамом дига ҳеҷ кор негӯем, тез тездози хонаҳоя ҷамъогир мекунам, як гурф палисоз карда мебурам, баъд салатоя майда карда реза карда мешинем. Имрӯз бегоҳ да мо якта марғ гирифтем, ҳавая дар тафдон мепазем. Ман шаб мариноват карда мондамша, оз бо ҳатман нишон медиҳам ки чӣ хел мариноват кардамша. Хуб, инҷода ман аллакай тухмоя пухта шудам, 10 дона тухм пухтам, диташа шавҳарам додам, то ки кор рафтанда хӯран. Ва инҷода перчаткиём, барое ки ман дастама безе биридам тёркада, барои ҳамин ман посудоҳоя перчатки кати шистам. Ва дар инҷо лаблабу хостам ҳама чиза алоҳида пазам, барое ки вай дафъа ҳамаша омехта пухтам. Ва ёш картошкаош ҳама хел об шуда безеб шуда рафтан, барои ҳамин хостам ки ҳамаша алоҳида ба ҳазур хушу нағз пазан. Картошкая низ эҳтиёт кунам, то ки безеби бад нашавад. Барои салати оливье мекунем ва салати шуба мекунем. ҷа мевагиҳои ҳамаша ман шуштам. Хай ин мевагиҳои бидагӣ ман дар инои хардаги ҳамаша шуштам. хушк шаванд, баъд вазада мегирем. Хуб, якбора мурға нишон диҳам. Мана руша кушодам ҳозир. Манам хел биридамша, то ки қабатош низ дарунош низ намак хӯрад гӯем. Намак шавад. Чӣ хел мегӯянд? Ана мехел. Рости гап дина то соати чанда буд? 7 буд, 8 буд. Ҳамон пеши плита истода буд. Бо ҳами хелам хушрӯ пурра гӯем об нашудак. Бо чӣ хеле ки мебинед дирӯз ҳамақа об биромада буд. Бо имрӯз манам қайдига обаш биромада. Беҳад бисёр об дорад. Ях кардаги ранги сангбарӣ шуда бидохе. Намехел озина обаша холӣ мекунам, бо мемонамша ки истад, бо ҳамаш бинам кани об шудаги ҳаст пура ё ки не. Ман инда ҳичи вай накардам, танҳо вай намак ва камтар ҳамон тезакое ки банкада маҳкам кардаги бидем ко қаламфур. Камакак бисёр не, аммо обаша камтарам хел болошта рехтаму молидам тамом. Даруни пакетда мепазем ина. Баъд приправаша пеш аз вай кардан мекунам, майонез кардаву ҳама чизаша. Ана мехел. Ба фикрам мурғи нормални 6 кас да мерасидагистя, 6 кас калоно. Ана мехел. Овози кӯдакоя бинед. Очам омадан ва инҷода кукуруз пухтиян овардиян. Мо банкахи мо маҳкам кардаги будем. Сабзи овардиян ва инҷода ба фикрам самбуса, печонда, самбусаи гӯштин печонда овардан ки хунук нашавад гуфтам. Ҳама хел ва инҷода апаи мавҷигул халадес рой кардиян. Бинен чӣ хел халадесашон аҷоибот хушрӯ кардаги ки бо тухм ҳама чӣ кабути сабзи аҷоибот беҳад хушрӯ кардиян. Апаи мавҷигул маладес шумо, ҳатман насиб иншолло дафъаи дига халадес кунанд. Ман мерам сёмка мекунам чӣ хел мекунанд ҳамин халадесшона. бинен чӣ хел хушрӯ истодаед. Ой, маладес сиёвуш мана помогать кадай мамашда. Сиёвуш маладес. Ва инҷо 3 килои дига себ овардиян. Себои ғунчи. Бия. Маладес. Мана салати шуба кардем мо.
табақи калонда кардам то ки бисёртарак шавад ва бо инҷода салати оливье майда майда реза кардем. ҳозир картошкаш мондагӣ аст. Картошка тоза кунам, баъд картошка мекунем шояд тамом. ҳама қадита салат мекунем тамом. ина тарбузи бобош, тарбузи зимистона. тамошобинони азизу гиромӣ, мана салати шуба пурра тайёр шудак. Анаме хел рости гап оддӣ бе ягон чиям хел кардам тамом. Шпрот кати кардам анаме хел ва инҷода мана мурға мариноват кардам ва приправаҳошо андохтам. Як қошуқи дига майонез андохтам шуд то ки нағз шавад. намедонам мехоҳам ки бо як қошуқ дига майонез андозам шо ё ки бас бошад. ҳама дарун берунашо ҳама ҷошо вай кардам. Приправа чошида манам хел шудак. ҳозир салфанда меандозему тафтонда мемонем шуда. Шпрота нишон дода бихай анаме хел тамошобинони азиз ва инҷода кукурузои очам овардагӣ. Намедонем ино чӣ салат кунем. Ҳама мана в сборе салат кардем. Мана тарбузи аллакай киштан. Тарбуза нишончам чӣ хел тарбузи хушрӯ сочни мана тарбузи зимистона. Хрен суфена. На нахс кади мана тарбуз хушрӯ бромадай ку сочни ҳама обош рехта. Анҷа момош салати вай кардестан оливье вай кати. Вая мегум бача ай бола тарбуз салони будай ба баҳо мегуд. Да картошка ҳам тоза кунам андозам дурни мурғда ё бе картошка ҳам хехидаш тоқа андозам. салёниҳои очам банкаҳошон чӣ хел хуш шудагӣ. хурдани одам бибинем. мана мурғи мо тайёр. Картошка камтар андохтемша ва духовкада мемонемша. Майда ваземда. салати оливье низ анам хел тайёр. Фақат гарохаш мондагӣ аст. Тамом вай чизи майдачада буд. Инда андохтамша ки то ки ба ҳазур омехта карда шавадша. Анҷо колбаса рӯз дига ман хел мехостам ки оливье ҳам хел бошад. Вай дафъа маъракада гӯшти мурғ кати карда будам. Рӯз дига бо он қадар маъқул наштаг ма. Баъд гуфтам ҳамин колбаса гарох дошта бошад, тухм дошта бошад. Хеле кати мехостам. Барои ҳамин пура салати оливье кардем гӯем. Ин шӯбаша хай шавҳарам мехостанд ки гуфтанд ки салати шӯба мехоҳам, шӯба кунем. Баъд шӯба кардам шуда. интизор шавҳарам кай биён ба дастархон насиб мепартоем. ҷо мевагиҳо маълум неста намегӯ ки тухм кардаги неста болошда. ахай монен мебиёна ҳамҷо мехӯрам ба да болои плита мемонем. ма як тиша бурдиам қабати плитада мондиан мана дастархона партофтем мо алакай. инҷа нилуфар ҳама табақоя тит-пит карда. нилуфар сар карда алака мана халадес, тарбуз, самбуса. Салат ҳам нагирифтен бобош? аз салати шуба. мана мурғи мо низ тайёр шуд. ин пакетоша сӯхтагӣ неста. фикр накунед ки сӯзондемша. бинед чӣ хел ҳам хел сочни хушрӯ шудагӣ аста ки анаме хел беҳад сочни шуда. нилуфар рафтестанд мана
ва мана Дед Мороз подарка оварда. Дастро шега бин. Вай худои ман мана ин подаркаи сиёвуш. Вай. Шоди сиёвуш. Кушоин. Мехрин ё ки не ҳоли. Ман ин тортшам бинем кани чӣ хелай торт. Ба бремша. Сиёвуш бари подарка. Эх, худои ман нахоҳам хе чапа кунан оқиба. Мана ин торти Дед Мороз. Не, якҷо гирифта боша. Оне кушодаги буда. Исто кани Нилуфар. Ту падарки хута, ин падарки ман. Анна, торти хушрӯ будаё. Бехӯремша. Мо меҳмонӣ омадем пеши амакимшон. Ин пеши дома бинанд чӣ аҳвол, аллопкунӣ, калонкамонӣ, ҷавоно. Бромадия хлопушка паронию. Алайкани кадесам фроим. Ана. Камеру набрамадам. Рафтем то пеш падеза рафтан мегирем. Ана соли нави торики дар ростига бегон чи маълум нест рафтем. Куҷо меред бурод охе? Аха пеш падезаш рафта меистем. аҷоибот. Берун пури одам намегӯӣ ки соат 10 шудагӣ аста. Алоп кади анҷа. Рафтем. Бинем чӣ калонка мондиам консерт. Аҷоибот. Инҷа алоп кадиан. Бӯи ҳам хлопушкаву салют пур. Ана нелубайди. Ма. Ана. Ам хаб будва. Мо бромадем меридам хал торик бинен алакай одам чӣ хаберун бисёр. Вай худои ман. Ё Аллоҳ. Вай ин тараф консерт, ин тараф хлопушка паронӣ. Аҷоибот. Мо бромадем уже ростигап намедонем ки чанд соат шиштем. Ё Аллоҳи бузург. Тамошобинони азизу гиромӣ, дӯстони азиз, занҳои меҳрубон, соли наватон муборак бошад. Илоҳо ҳамеша тансиҳат бошен, хонаобод бошен, хурсанд бошен, хушбахт бошен. ҳеҷ вақт дили ғам ва сари хамро набинед. Боз як бор дигар соли наватон муборак бошад. Акнун ҳамин кати влогро ба охир мерасонем. Хайр, то дидори оянда дар паноҳи худо бошед.